дар гуфтугӯҳои сулҳи Сурия дар Остона мухолифон пешниҳоди Русияро дар бораи таъсиси минтақаҳои амн дар Сурия рад карданд. дар ҳоле ки кишварҳои кафил Русия, Туркия ва Эрон созишномаи ташкили минтақаҳои амнро имзо карданд, намояндаи мухолифони Сурия Усома Абузайд гуфт, Сурия ягонагии марзиашро бояд ҳифз кунад. мо зидди тақсимбандии Сурия ҳастем. То замоне ки Эрон дар ин созиш кишвари кафил боқӣ мемонад, мо дар он ширкат намекунем ва ҷонибдор низ нахоҳем буд, гуфт. Абузайд ҳамчунин афзуд, Русия дар ин низо аз ҳукумати Башор Асад ҳимоят мекунад ва наметавонад кафолат диҳад ки ваъдаҳояшро иҷро мекунад. байни ваъдаҳо ва кардаҳои Русия фарқ бузург аст. мо ҳоло ҳам созише дар даст дорем. чаро он иҷро намешавад? рӯзи панҷшанбе дар остонаи Қазоқистон ҳайатҳои се кишвари кафили сулҳи Сурия эъломияе ба имзо расонида аз таъсиси 4 минтақаи амн ба хотири ҳимояи мардуми мулкии Сурия пуштибонӣ карданд. ба фикри ман ин иқдомест ки мардуми Сурия интизори он ҳастанд. ин коҳиши хушунат аст ки мардум доимо шоҳиди он мебошанд ва ба виҷа дар ҳамон 4 минтақаи ёд шуда. аз ин рӯз Созмони Милали Муттаҳид ба таври ҷиддӣ аз таъсиси минтақаҳо пуштибонӣ мекунад ва барои иҷрои амалии бахшҳои он кӯмак мерасонад. ба қавли вазорати корҳои хориҷии Қазоқистон, даври баъдии музокироти сулҳи Сурия дар миёнаҳои моҳи июл доир хоҳад шуд. дар ҷанги шаҳрвандии Сурия ки аз соли 2011 идома дорад, бештар аз 400 000 одам ба қатл расидааст.